Ассалому алайкум ҳамроҳон ва ҳамсафарони канали ТВ-Симо. Ҷавобан ба дастури ҳидоятҳо ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирӣ ва мусоидат ба зиндагии оилаҳои камбизоату ниёзманд мо тасмим гирифтем ки барномаҳои алоҳидаро атрофи зиндагӣ ва рӯзгори нафарони ниёзманд баҳри шумо пешниҳод намоем. Бо дастгирӣ ва иқдоми роҳбарияти ширкати Садои Симо мо тасмим гирифтем ки дар ин канал барномаҳоро оид ба зисту зиндагии нафарони камбизоат таҳия кунем ва барои расонидани кӯмак дар ҳамкорӣ бо мардумони хайрхоҳ, яъне нафарони соҳибхират ва ҳукумати маҳаллӣ то тавониста бошем ки барои пешбурди зиндагиашон як имконияти хуберо аз лиҳози моддиву маънавӣ ва иҷтимоӣ расонида бошем. Хуб, ҳоло дӯстони азиз, чӣ тавре шумо огаҳ ҳастед, дирӯз як барномамо нашр кардем бо номи Зиндагии сангин дар амбор. Ҳоло аз мо муҳоҷирон, хусусан нафарони хайрхоҳ хоҳиш кардам то як суратҳисоби боз кунем ва онҳо тавониста бошанд ки дасти кӯмак дароз кунанд ё маблағ ирсол кунанд аз дохил ва хориҷи кишвар ба ин оила. Ва ҳоло дар ҳузури ман ҳастам фарзанди ин хонавода. Имрӯз мо тасмим гирифтем як суратҳисоби махсус ба номи яке аз аъзоёни ин оила боз кунем. Ҳоло дар ҳузури анамин фарзанди ин оила ман ҳуҷҷатҳоро аз дасташон мегирам ва ба шумо муаррифӣ мекунем, суратҳисобро дар ин видео мегузорем ва эҳтиромона хоҳиш мекунем аз ҳамаи шумо ки танҳо ба ҳамин суратҳисобе ки ба шумо пешниҳод мешавад маблағҳои худро ирсол кунед. Ва ман боварӣ дорам ки бо дастгирии ҳар яки шумо нафарони хайрхоҳ, бузургмардон ва ҳукумати маҳаллӣ ин оила дар оянда яке аз оилаҳои ободу, яке аз оилаҳои муваффақ ва яке аз оилаҳои хоҳанд буд ки соҳиби манзили зист, соҳиби зиндагии арзанда хоҳанд шуд. Хуб, хоҳар азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳуҷҷатҳоро як маротиба аввалан шиносномаро ба инҷо гузоред.